инак ширкати Xiaomi Mi Band ё худ Mi Band 5 худро расман муаррифӣ намуд. ҳарчанд якчанд рӯз пеш суратҳои он ба интернет баромада буд. Инак истеҳсолкунанда 7 фарқияти асосии Mi Band 5-ро муаррифӣ мекунад. Ин бошад ҳам дисплеи 20 фоиз калон шудааст, яъне 1.1 дюйм дастрасӣ ба NFC оплат, боз функсияи идораи камераи телефон ё смартфон гӯем фосилавӣ, инчунин санҷандаи набз инҷо гӯем профессионалӣ омадааст. Инчунин дастрасӣ ё дастгирии 11 гӯем намуди машқҳои ҷисмонӣ. Инчунин барои гӯем занҳо боз як функсияи нав, яъне ин идораи гӯем моҳу санаи ҳайз ё худ цикл менструатсия мебошад, ки хеле гӯем ёрдамчии худ шуда метавонад. Ва албатта яке аз гӯем фарқиятҳои нави он ин зарядники магнитӣ, яъне барои зарядкаи гадҷет ё худ соат онро акнун аз бандаш гирифтан шарт ё зарурият надорад, яъне зарядники магнитӣ дорад. Инчунин гӯем шумори сиферблатҳо қариб ба 100 расидааст ва якчанд албатта гӯем навгони хурд. Инчунин иқтидори кор гӯем агар аз батарея, яъне то 20 рӯз тахмин идома меёбад, дастрасӣ ба Bluetooth 5 ва асосӣ яъне нархи он дар Хитой гӯем тахмин 189-290 юан вобаста бо NFC ё ин ки бе дастрасии NFC. Инчунин имрӯз эълон баромад, ки ин гадҷетро дар Тоҷикистон метавонед ба нархи 390 ва агар барвақт фармоиш диҳед ба нархи 379 сомонӣ гӯем метавонед фармоиш диҳед. Ва боз як фарқият дар он аст, ки забони русиҳо дастрасӣ нест, танҳо забони хитоӣ ва англисӣ. Забони русӣ тахмин моҳҳои июл бо прошивкаи глобалӣ дастрас хоҳад шуд. Инак шумо онро ҳозир дастрас мекунед ё ин ки моҳи июлро барои прошивкаи глобалӣ ва дастрасии забони русӣ интизор мешавад. Ба шарҳҳо нависед ва бо мо бошед.